салом дӯстон, мо боз ҳам аз муҳимтарин хабарҳои футболӣ мегӯем. Аввал албатта аз натиҷаи бозиҳои асосӣ дидан мекунем ва нагуфтан аз камбеки навбатии Реал ҷоиз нест. Реал Мадрид ин мавсим на Барсау, на Атлетикоро писанд мекунад ва танҳо бо Жирона даст ба гиребон аст. Дастаи асосии Каталония ҳоли хароб дорад. Шаҳру таҳлили бозии бемазмуни шогирдони Хави дар канали Барса тиҷӣ ҳаст. Дар серия А ва Бундеслига ҳам натиҷаи ҳангомавӣ буданд. Биёед лайки қиматбоҳои худро гузоред. мо аз бозиҳои асостарин шаҳр медиҳем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Жирона ба меҳмонӣ Селта меравад. Латсио дар Рим Наполи дар криз бударо пешвоз мегирад. Интер рақобати мушкил дар меҳмонӣ бо Фиорентина мегузаронад, а Атлетико вомехӯрад бо Валенсия. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. шанси Колония аз даст додани хол барои шогирдони Дон Карло аниқу дақиқ буд, вале бозам дастаи шоҳона ба хоришаки камбек гирифтор шуд. Голи Хавиер Муньёз дар дақиқаи 53-ум мизбононро ба пеш баровард ва ҳатто гумон буд ки дастаи фаворит пешпоӣ мехӯрад, аммо ин ҳисоб ҳамагӣ 12 дақиқа давом карду Винисиус Жуниор аз паси Камавинга ҳамаро ором кард. муаллифи голи гавабовар Чуамени шуд ки ба ҷои Камавинга ба майдон омада пирӯзии Реалро таъмин намуд. Ин ғалабаи мушкил ҳам бошад, дигар бора шефи ягонаи ҷадвали премера будани Лос Бланкосро нишон дод. Реал агар аз камбеки навбатӣ шодӣ мекунад, дар Барселона аз бохти бузург ва рафтани Хави ғамгинанд. Ба ҳар ҳол хеле аламовар аст ки кори легендаи даста пеш нарафт. Хави ҳамчунин футболбоз шояд дар мавқеи худаш беҳтарин дар ҷаҳон буд, аммо ба ҳисси мураббӣ натавонист Барсаро ба мақоми аввалаш баргардонад. Баръакс, Барселонаро ӯ ба сатҳи алсат фаровард. Ин дафъа Виллареал Барсаро бо ҳисоби 5-3 саркӯб кард. Чӣ хеле ки гуфтем, ба қавли Фабрицио Романо, Хави эълон кард ки баъди анҷоми мавсим дастаро тарк мекунад. Ба қавли худи Хави, ӯ дигар мадор ё худ энергия надорад то дастаро идора кунад. Хави мегӯяд, агар дар Лигаи Чемпионҳо ҳам пирӯз шаванд, қарори худро дигар нахоҳанд кард. Ман ҳоло ба бозингарон нагуфтам ва танҳо ба Лапорта сири дил кушодам. Дар Барса ҳеҷ вақт Фергюсони худӣ намешавад, зеро шумо журналистон ба ин ҷо иҷоза намедиҳед, хитоб кардааст Хави ба ҷониби рӯзноманигорон. аз як ҷониб барои баробар шудан ба Фергюсону Венгер дили гурда ва торғои асаби оҳанин дар кор мешавад, зеро аз ин ду пирикор чемпионии то ҳоли ягонаи тиллоӣ дорад ва дигари бошад дар давоми зиёда аз 20 сол касеро дар Англия писанд намекард. Хави ба мисоли электромобили тез энергияш тамомшаванда сари журналистон бояд гуноҳи худро бор накунад. Журналистон чӣ айб доранд ки дастат 10 хол аз Реал камтар дораду ҳам ҳар замон фақат голҳои сардодашуда ҳисоб мекунед. Дар Бундеслига бошад Бавария то ҳол аз паси Байер давону тозон аст. Ин дафъа дар поега бо дастаи Хаби Алонсо қариб ки пешпо мехӯрд. Аусбург охири бозӣ бо кор кардани ду пеналти қариб ҳисобро баробар мекард, вале дар иҷрои як пеналти сустӣ кард. Ҳамин тариқ Бавария бо ҳисоби 3-2 дар сафар дастболо шуд ва худро ба Байер наздиктар кард. Зеро баъди мусовии беголи Байер бо Боруссия Мюнхенгладбах фарқият акнун ду холро ташкил медиҳад. Хулоса, Кен то ҳол ба ҷоизагирӣ бовар кардан мегирад. Дар Италия Милан аз Аусбург дида кори бадтар кард. Шогирдони Стефано Пиоли аз ду пеналти гол зада натавонистанд ва холҳои арзишманд аз даст доданд. Болонияи сарсахт ин мавсим ба мисоли Жирона сахт ба номус ҷурагӣ дорад ва на ба ҳар кас тан медиҳад. баъди ҳисоби 2-2 бо Болония ва ду бозии зиёд аз Интер, Милан бо 46 хол дар зинаи сеюм аст. Дар омади гап, голи дуюми Болония дар дақиқаҳои охир зада шуд. Ороселини дар қиёс ба миланиҳо ҳеҷ раҳму бахшиш надошт ва аз бозӣ як холро кашида гирифт. Дар авзанаи трансферии Атлетико Мадрид аз бозор дасти холӣ барнагашт. Расман маълум шуд ки дастаи Симеоне Артур Вермеренро аз Антверпени белгиявӣ харидааст. Нархи бозингар 18 миллион евро, ҷамъи 5 миллион бо бонусҳо буда, боз 10% пулро дастаи Белгия аз савдои баъдии бозингар ба ҷайб мезанад. Шартнома бо ин футболбози 18-сола дар Мадрид то тобистони соли 2030 аст. Ин нимҳимоятгари марказӣ ба тахмини сайти Трансфермаркет 30 миллион евро нарх дорад ва ин мавсим танҳо дар 6 бозии Лигаи Чемпионҳо як гол зада, 2 ассист ҳам кардааст. Ин ҳам бозингари дастае аст ки дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо худи Хавиро гирён карда буд.
Вермерен Аслан аз соли 2022 дар Антверпен 2-6 бозиро бо 1 гол ҷамъбаст кард. Баъдан 47 бозии дигар дар Антверпени асосӣ доир кард. Маҳз баромади чашмрас дар Лигаи Чемпионҳо сабаб шуд ки дар Мадрид ба Артур бовар кунанд. Ояндаи Артур гатӣ мешавад ё Карол Артур, дар давоми солёни баъд якҷоя мефаҳмем. ду рафзанаи ахири трансферӣ агар ақаллан як рӯз аз харидкуниҳои саудиён нагӯям, футбол ба гуфти рӯсон неинтерес мешавад. Як замон агар гуфтанд арабҳо ин зимистон аз корҳои бозорӣ дам мегиранд, вале Алшабоб ба ин розӣ нест. Дастаи Алшабоб ин зимистон мехоҳад Иван Ракитичро ба даст орад. худи Иван ҳам ба фикрам доғ аст ки аз Севилияи буҳронӣ тезтарак гурезон шавад, зеро дар якҷоягӣ бо Рамос низ коре нашуд. Аз ҷоми Испания берун шудам. Дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо аз охирон ҷои якум гирифтан ва дар чемпионати Испания бошад. Баъди ҷавоб додани ду мураббӣ дар ҷои 17-уманд. Аз ҳафташ ба сегунда дастаи маҳбуби Ракитичро танҳо як хол ҷудо мекунад. Аз ин офату ночорӣ албатта ҷои гарму нар дар миёнаи биёбон бо пули бедардумиён ҳазорон бор хубтар аст. Баъд аз Барселона дарҳол варианти Арабистони Саудӣ пайдо мешуд. боварӣ дорам ки Ракитич дарҳол мерафт. Бозгашт ба Севилия маъно надошт. танҳо чанд голи хоси бозингари хорватиро дидему тамом. Аз нигоҳи натиҷа ӯ ба чизе ноил нагардид. ҷолиб буд агар ӯ ҳам ба Интер Майами мерафт. мо инро танҳо ба хотири он гуфтем ки дар он тарафи уқёнус Барсаи беҳтар ташкил мекарданд. дар бораи варианти гузариши Ракитич ба Интер Майами дар сатҳи овозам сухан накарда буданд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.